Салом, дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯзи видеои мо беҳтарин сатракҳо, долгожданный сатракҳо омад. Духтаро, мо дар шаҳри Новосибирск, Хилокский рынок, улица 3Б, анамиҷа дукони мо, духтаро, одежда, анами се ойнак, яъне дукони мо, духтаро, ёнамо кафе, яъне сеюм дарба мебидан, ин одежда навистагӣ, коғаззадагӣ, режими кори мо анам инҷа, территорияи Хилокский, духтаро, ду пара магазин, остановка нуздам год, яъне остановкамои магазин, остановка нуздам год, аминҷа круги Хилок, духтаро, анамин территориянда мо сатракҳои беҳтарин овардем. Бовар кунед, аҷоибот хушро. То охири видео нигоҳ кунед, лайк монед, поделиться кунед, ки духтаракое ки сатр мегирифтагӣ буданд. Хел сатрои мо редкий редкий мешавад, духтаро. Сатро ручной работа, материалаш хебе хушрӯ духтаги, духтаро, качестваш беҳтарини беҳтарино. Барои шумо ҳама расцветкошо овардам. Сари видеонда аввал гуфта мегузарам: ада штук боло доставка бепул. Сета, чорта, панҷта, шашта, нута бам не, духтаро, 10-та гири, доставкаша бепул равон карда мешавад. Сатрако ҳамаш ручной работа, аҷоибот, хушрӯ, гули зинда зинда. Духтаро, бовар кунед, худам видео гирифтосиям, лекин мехе чашмотоно мегирад, хушрӯ. Ҳамаш чӣ хел видеонда ҳай, ана мехел ҳамаш обычный видео, ягонта филтри рангу пангу ба нур бенур кунакаш не, духтаро, як хел видео, живой видео. Выбор кунед расцветкаоша, кадом расцветкаш маъқул, скриншот кунед, номери ватсапа сохранить кунед, партоед. Аввал то охири видео тамошо кунед. Ман ана мехе гул, якпара гули зинди хушрӯ, ҷилошо нигоҳ кунед. Мана пеш нишон диҳам, ручной работа, ҳамаша дастаки духтаги, духтаро. Сари моделба, яъне намихе сохту якбараш мехе гул сахт дароз не, духтаро, инҳо балаква сахт дароз не, сразу гӯям, духтаро. Анами расцветкаҳои рӯи экранам дидгитон наличии ҳаст. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шавад. Аввал нигоҳ кунед, то охири видео нигоҳ кунед, аҳамияти чизи маъқултон скриншот кунед, баъд номерои ватсап партоед. Рӯи экрананда нархош, размерошо ман гуфта гузаштиам. Инҳо балаква сахт дароз не, худаш видеонда маълум. Аҳамият дид, яъне сатро ба дарозиш, ба короткагиш, ба сахт дароз не. Инҳо хел фасони нав, модди нав, духтаро, материалаш хебе, ҳама ҷош хел круглый круглый, полный, як импари рӯшам, яъне импари сертонам, чап ростам полный хел круглый, таги қуртқишанам хел марҷона кашай. Расцветкое ки рӯи экранам бинед, наличии ҳаст, духтаро. Отправки ма аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шавад. 10 штук боло доставка бепул равон кунем шавад. Инҳо сатрои ғафс не, духтаро. А ин пешанги видеоҳомо сатрои ғафс ҳама намудаш ҳаст, яъне барои фурӯш ва ҳои мо беҳад бисёр гирифтагӣ, барое ки зимистони сатро якум бор овардем имсол. Барои ҳамин расцветка ҳама намудаш, хоҳад якта хоҳед, хоҳад 10-та хоҳед, хоҳад 20-та хоҳед, якта расцветка наличии ҳаст. Духтаро, нигоҳ кунед, расцветкаҳо а якдигариш хушрӯ, цветҳои яркий яркий. Ин хел сатрако, духтаро, редкий редкий мешавад. Ҳамин вақте ки ҳамин сатрако мебурод, редкий редкий чиққа мана мобайнанда набуд. Моҳи получать карагием, бовар кунед, сари баҳор буд. Ин хел моделҳои фасон фасони хушрӯӣ, хел качестваш беҳтарини, яъне нархош ба ҷавобгӯю, яъне дили пур ки ман фурӯхта метавонист ки сатро. Духтаро, мана ҳозир бо аллакай духт, ман сразу барои шумо ҳама расцветка намудаш сразу гирифтам, ки барои ки ин сатраконда клиенти худашай. Духтаро, размершо нигоҳ кунед, сахт дароз не, анамқа размерашай. Сари модела нигоҳ кунед, размерош ба аҳамият. Барои ки ин сатракҳои, яъне ман муфрахтикам, ин намуду сохту духтанда специально клиентҳои худашай. Бисёри духтаро аллакай гуфтанд: «Сатро апа ганда шуд, а поштана аллакай сатромо вай шуд, кӯҳна шуд, мехоҳем новинкаҳо бошад, апа». Духтаро ки омадид, ин ҳафта омадагӣ будед, ҳамин сатро наёфтед, марҳамат кунед, биёед, ҳама намудаша меёбед. Ҳозир хелаш ки калом, майда, дароз, сатракҳои капле. Духтаро, нигоҳ кунед, расцветка худаш видеонда маълум, рӯшанӣ маълум, материал худаш, яъне видеонда маълум, ки чӣ хел материалу, чӣ хел моддаю, чӣ хел намуду духт. Скромный як, духтаро, мехе ҳар ҷошана мехел каплия мегӯяд, мехе камкам мехе нигинакошай. Инҳош камтар дароз, кӯта не, инҳо дарозтар. Расцветкое ки рӯи экранам бинед, наличияш ҳамаш Сваровски камни, ҳамаш шишагӣ, сангои, яъне хел пластмасс не. Шуштан пошид, нигинош намепарад 100%, духтаро. Шушта шуштан пошид, ки сатрои беҳтарин барои шумо овардем, духтаро. Выбор кунед, а 10 штук боло гиред, доставка барои шумо бепул равон карда мешавад, духтаро. Бо ана хел барги товусак овардем. Инам нигинош аҷоибот, яркий, хушрӯ. Инам сахт дароз неҳо. Хел размераша нигоҳ кунед. Сари моделам бо нишон медиҳам размераша. Расцветко ба аҳамиятид. Хуллас, тамоми расцветкаи шумо меёвед, чӣ хел расцветка хоҳед, меёвед, духтаро. Чорта парашанда, общий нӯҳта баргакашай, хел баргашай. Чортара интерфи пари рӯятонанда, чорта вай пари рӯятонанда, якта болотонанда, яъне нӯҳта хел баргаки товусашай, духтаро. Расцветка ки рӯи экранам бинед, наличие аст. Расцветка бисёр. Видео ба аҳамият дидава, расцветкоба нигоҳ кунед, модело ба аҳамият дид, баъд харидорӣ кунед, духтаро. Барои корпӯшӣ, духтаро, барои рӯи хону пӯшидан, бисёриҳо рӯи хону пӯшида, барои тӯю маъракаҳо, барои ҷой рафтан, духтаро, сатрои олиҷаноб барои шумо. Ҳамаш нигиндорои фасон. Баъзеҳо мегӯянд, ки э, мо ба скромный бошад ё скромный ҳомоям ай, духтаро. Румолкои сатрикои бе ҳичи ҳомоям ҳай, обычный як як рангак, анами хелкои бе нигину, бе ҳичишам ҳай, духтаро. Лекин ина худаш специально хел нигиндоракои харидораш худаш ҳай, духтаро. Бисёриҳо мега: «Чи ба шумо нигиндор овардид?» Мега: «Хай, вкуси шумо нигиндор не». Баъзеҳо нағз менад. Лично ман нигиндорака нағз менам, хел сатрои нигиндора нағз менам. Барои ҳамин, духтаро, нигоҳ кунед, ҷилош аҷоибот, хушрӯ, ранга нигоҳ кунед, чӣ хушрӯ, аҷоибот, кабутои хушрӯ, электрик кабутои. Расцветкаҳо ба дараҷаш, ҳар як расцветка камаш 10-та, 12-та расцветка омоҳай, духтаро, 10-та, 12-та расцветка омоҳай. Чӣ хел цвет хоҳед, шумо ёфта метавонед аҳами видеои мо. Любой куртатон под цвет, кадом, яъне цвети худатон, дилхоҳи худатон ёфта метавонед шумо аҳамин видеои мо, духтаро. То охири видео бо мо бошед, лайк монед, поделиться кунед дӯстоба. Одаме ки сатр мехаранд, марҳамат, сатрои беҳтарина, яъне канали ман меёбанд, иншоалло. Анако гузаштем сатрои калон, духтаро. Инҳо анако калон калони хушро, духтаро. Дарозиш ба аҳамият дид. Пеш пишт ман нишон медиҳам. Аввал нигоҳ кунед, пешакаш анамихе дароз, ба дараҷаш дароз, полный грудой маҳкам мекунад, пешатуна полный бор мекунад. Манжеташай, манжеташам нишон медиҳам. Анами чорта расцветка, якум видео монда, анами чорта расцветка манжеткашай. Манжет полный роли шапкаче бозӣ мекунад. Аллакай ҳаматон медонатон, манжет роли шапкаче бозӣ мекунад, яъне шапкача напоштам, ҳамон манжет шумои пешонтона маҳкам мекунад. Анами хел нигинакошай, анамин нигинашай, анамин духта сохта намудашай. Дарозиша нигоҳ кунед, ба дараҷаш дароз. Дарозиш ба гап не, духтаро. Пеш пушт ба ҳузур маҳкам, беқинотона маҳкам мекунад. Занҳое ки специально сатрои дароз мепурсанд, марҳамат, сатрако. Ман ҳашт намуд расцветка. Анамин дарозиш, духтаро, 60, бовар кунед, пеши бара 60 почти дарозиш. Калон калон манжетако дор. Иҳо манжет, анами гулаш аввала боин. Ҳамин видеонда тамоми намудай. Баъзеҳо дарозанг мехоҳад, баъзеҳо короткитар, баъзеҳо средний, ҳама намудаша ҳамин видеонда меёбед, духтаро. Ина ма ҳамон гул, пуштиша бинед, дарозиша бинед, чӣ қадр дарози хушрӯ, ба ҳузур дарозиш, духтаро. Бо ман сарои моделоба мондагӣ, сарои моделба мондагӣ баам аҳамият дид, ки чӣ хел сари одамба мистаду размераш чӣ хел мистад тани одаманда. Хай ҳо сарои кукла бо хай монда, мӯҳомо ҳай, тагомоба шапочкаҳомо ҳай, подхиджабникомо ҳай, резинкаҳомо ҳай, зажимомо ҳай. Барои ҳамин нигоҳ кунед сари моделоба, духтаро, размера. Размерша динед, чӣ хел агруд, чӣ қа поён. Пуштиша нигоҳ кунед, китфотон анча дарози хушра, духтаро. Нархош рӯи экрананда, размерош яъне универсальный, стандартный, яхе размериҳо. Бо ин сатрак, бовар кунед, ҳама гули беҳтарини маъқул шудагии ман ба сатр аз сатрҳои гирифтагиам анамин гул. Расцветкашро нигоҳ кунед, манжет дор, манжет дор. Сатр ягон одами намезебидагиба нест, ҳама ба мезебад. Пеши бараш 50, духтаро, дарозиш қариб. Калон калон, инҳо 100% калон, духтаро. Калонаша ман аллакай калон мегӯям, майдаши сразу майда мегӯям, ё ки ҳамаша инҳо калон гуфта нафурӯхтиям, духтаро, аҳамият диҳед. Дарози пуштиша нигоҳ кунед, материалоша пеш бинед. Материалҳои 100% пахти този хушрӯ, намеёзад, бенур намешавад, нигинош намерезад, духтаро. Анамихе сета садбарги калонашай, сета садбарги калон калон, ҷилош худаш маълум. Бичини камера, духтаро. Сафедома ду хел айваҳай, сафеди сафеда, яъне кремовый мегӯяд баъзеҳо, баъзеҳо ширранг мегӯяд, яъне саб сафедашамай, ширрангашамай. Дарозиша нигоҳ кунед, намиқа дароз. Расцветкаш ба аҳамият дид, расцветкаш беҳад бисёр, духтаро, 10 намуд расцветкаш аст. Накиз расцветкао аҷоибот шуду, ҳама цвета ёфта метавонед. Михе гулош, михе гулои зинда зинда. Сета садбарги калонаша боли саранда. Ҳоло ин сатрои надидид шумо ягон ҷонда, барое ки ҳамаш новинка буд. Сразу партов, ман сразу, бовар кунед, сатрои гирифтам. Пушташа, дарозиша нигоҳ кунед, пешашбам аҳамият дид. Ози ман сари моделба видеошо мондагӣ, нигоҳ кунед, ки чӣ хел ҳами расцветкаҳо ҳай. Дарозиш мана грудои маҳкам кунад. Пушташа бинед, дарозиша, пешаша бинед, манжетакаш полный пештони маҳкам мекунад. Инаш бо хел круглый звёздочкача, кулала кулала, хел майдачи майдачи гулчаш, скромный, як мӯл нигинаш нест. Накиз нигинош ҳамаш оригинал, духтаро, десять Сваровски, ҳамаш ҷилош худаш видеонда маълум. Инанда манжеташ не, ина ҳамту духтаги, духтаро, ҳамту камтар пешаш ғафсак, бе манжетак, манжети ғафсаш не, обычныйтар. Расцветка рӯи экранам бинед, наличии ҳаст, духтаро. Инҳоям дароз. Ман ҳамаша манама шумо ба бо байкара нишон досиям дастам, ки як ваҷаби ман 20 сантиметр, духтаро. Ҳамаша барои шумо ҳамин видео фаҳмо видео гирифтам, ки бинед, расцветкаҳош ба аҳамият дид, видеои хушрӯ бинед, ки фаҳмед чизе ки мехарид, дида фаҳмида харид, духтаро. Ҳамту ҳамту пакетанда гузаронда гузарондаю ину ин кара не, духтаро, ҳамаша дона дона мана сари манекебнобо пӯшонсиям, ҳар якаша, ҳар якта дона ба дона видео курусиям, ки чтобы бинед, расцветкаҳои маъқул кунед, выбор кунед, баъд яъне харидорӣ кунед. Анамин намудо ҳамаш ҳаст наличии ба. Агар 10 штук боло гиред, доставка бепул равон карда мешавад. Чорта, панҷта, шишта, ҳашта ба не, духтаро, 10 штук боло. Барое ки масалан дута, сета харид кард, ман доставкаша шумо ба бепул равон карда наметавонам, барое ки мо бам ягон чи намонад, ҳам ту моям кор карда наметавонем, моям ба умед. Барои ҳамин, духтаро, агар 10 штук гирид, доставкатонро бепул равон мекунам. Панҷта, шашта, ҳашта гирид, не. Зимистонҳоям нигоҳ кунед, зимниҳоям вариант бисёр. Размери ҳамин звёздочка дидед, инам калонака, ки хушрӯ. Бо ин моделако ҳамаш нигинош ҳар намуд фасон хушрӯ. Худатон вайтонро выбор кунед, вкусатонро выбор кунед, кадом намуд. Яъне агар масалан чорто, панҷта, шашта гирид, ка доставкаш 450 рубл, 1 кило бор 450 мешавад. Хоҳ якта гирид, хоҳ масалан 1 кило гирид, шаш, ҳашташ 1 кило мешавад, 450 рубл. Шаҳрҳои дур, Хабаровск, Сахалин, Магадан, аниҳо камтар доставкашон қимат мешавад. Доставка через почта равон кунем мешавад. Почта, почти давлатӣ, духтаро. Ин масалан доставкатонро арзон кунед, ин доставки ман не, духтаро, доставка доставки, яъне почта, почта ба мо ҳамон пуло месупурем, бортон равон мекунем. Расцветкашо нигоҳ кунед, инам чӣ хел морак морак, аҷоибот хушрӯа. Нигинакош, ҷилоҳош, намуду сохту духташ калон калон, духтаро, ҳамаш калон, материалош беҳтарин. Дукон ба омада гирифтагиҳо, бовар кунед, ҳар якашон пӯшан, якдигариш хушрӯ. Як духтар дини бегаҳ омад барои сатргирӣ, қати очаш омад, ҳамхел сатрои пӯшитост, бовар кунед, ҳамхел духтараки саб сафедаки рӯкулола, а якдигариш хушрӯ, зебисод. Чорта, дута сатр мегирифта, чорта, панҷта гирифт. Ман гуфтам, хай, инҳо сатро, бовар кунед, як бор пайдо мешавад, ба ҳамаи чӣ хел сатрои дига намеёвед, уже чақа гум мешавад, бо як бор мудозад, бо чиқаи дига инҳои намедозад. Анам хел барои ҳамин вақте ки инҳо сатрои мудозад, сразу ман чӣ хел намудай мегирам, якта дута не, сразу бисёр мегирам, ки барои ки ин сатрои ҳама вақт ман мефурӯшам. Одам ки пеши материалша қапат, сразу сарашба мегирад, чӣ хел мулоиме, ки нағз будаст гуфта. Барои ҳамин ин сатрои гирид, шумо зиён намекунед. Сатрои калон, пешош маҳкам, ба ҳузур. Мепошид, шушта шушта мепошид. Ягон чиз стразош ғалтидаю бенур шудаю дуруст пошид, чокош канда шуда не. Ин сатрҳои духтаракое ки аман гирифтагиҳо медонад, пошидагиҳо медонад. Як се-чорта хейтерчаҳоям ҳаянд, нависта мемонанд тагои комментара ба редки редки. Ин хе будааст, вай хе будааст гуфтаю, хай ваҳо ку, хай ваҳо ба аҳамият намедиҳем. Накис 100% ҳамаш, яъне нархаш ба ҷавобгӯ, духтаро. Расцветкаи маъқултона скриншот кунед, партоед, номерои ватсапи ман рӯи экрананда. Доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад. А штук гирид боло доставка бепул барои шумо равон карда мешавад. А ин пешоз ин сатра видеои бенан сразу мепурсанд: апа, сатракҳои зимний биёред. Сатракҳои зимний овардагӣ. А ин пеша полный сатрамо зимний, хел хел намуд намуд сатри зимний овардагӣ. Бовар кунед, як дунё занакҳои обеспечить мекунем сатраи зимний ки. Имрӯз инхел сатракҳои пахтагини хушрӯи, нигинош намерехтаги, Сваровски ба маъне дарозакаки амхел хушрӯ хушрӯҳо овардем ин сафарш. Расцветкашо нигоҳ кунед, нигинаш бисёр не, масалан бисёри чаллама не, амхел камтар камтар, дарозак дарозак, панҷта чорта, панҷта чорта, дарозак дарозак, дарозиш дароз, пешои бара маҳкам мекунад, дароз дарози хушрӯ, короткий не. Короткиошума сразу гуфта гузаштам, сари видео ба ман аллакай короткиомо монда гуфта гузаштам, духтаро. Инҳош дарози хушрӯ, нигоҳ кунед, агар пиччанди чокаш нест, инҳо аллакай дароз, духтаро. Балаквало пиччан чокаша баро ки ваҳо короткитар. Размершо нигоҳ кунед, анами размер, духтаро. Ина камтар нигинаш дигаю, ман барои размераш барои шумо мондам ки анамқа размерша. Ана инҳомо бошад аҷоибот хушрӯ, духтаро. Ранги фирдавс дохтагию дароз, а фирдавса дароз, материалаш калифорни маечный, се намуд расцветка будааст. Халос, духтаро, хостам ҳамин бисёртар гирам барои духташ, барои ман беҳад маъқул шуд, пешош маъқул шуд, лекин расцветки бисёршо наёфтам. Се намуд ами расцветкашо ёфтаму хай шумуршо бисёртар гирифтам. Ки ба даркор бошад, нависид. Ранги фирдавс калон пешаш, пушташ хе пешош нигинак, нигинакош Сваровский, худаш ҷилош маълум видеонда, чизи хушрӯ худаш видеонда маъқул. Мана дарозиша нигоҳ кунед, чӣ қадр дарози хушрӯ. Ки ба кадом расцветкош маъқул, скриншот кунед, партоед, духтаро. Инаш бо дига намуд, инаш бо калони хушрӯ, духтаро. Пешош манжет, боли сараш манжет, сохту намуду духташ, расцветкаҳош ман бо нишон медиҳам. Апешанахи манжетак, инҳо ҳамашанда шапкачаш нест. Сразу видеондан бинед, тазиё ми савол намешад ки апа шапкачаш неми нест аст, подхиджабникаш не. Инҳо худаш тоққанам хе боли сараш манжет, ҷоиш ему подхиджабник бемешад. Пушташа бинед, дарозиша круглый рафтагӣ, духтаро, полный гирдобагирд круг круглый рафтагӣ. Мана хел баъдорид круг мешиду ду партоидгар хай ҷамъак китфотон ки полный круг мегирад, духтаро. Беҳад хушрӯ. Ман сари моделба нишон медиҳам, бинед чӣ хел сохту намуду духташ круглый хушро, китфотон, пешои баратон хушро круг мегирад, дарозак не, круглый мегирад. Расцветкаша нигоҳ кунед, 12 намуд расцветкаша, расцветкаҳо ҳамаш беҳтарин. Ҳозир основной цветҳои рӯшан модда, духтаро, цветҳои апельсиновый, анамихел цвет кирпич, оливковый, амихел бенурак розовичаҳо, анамихелко бисёртар талаб куросиянд, барое ки цветҳои рӯшан ҳозир ходовойтар. Теги қуртқаш духтагӣ, манамихел манжетак, беҳтарин расцветкаҳо, беҳтарин сохту намуду духт, духтаро. Ки ба кадом расцветкаш маъқул, кадом модди мо маъқул, скриншот кунед, партоед. Отправки ма аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кардам. Пушти бинед, дарозиша, дарозиш ба дараҷаш хушрӯ, морковный цвет, оливковый цвет, анамихе цветое ки мебинед, ҳама цветош яъне наличии ба ҳаст. Размерша бинед, духтаро, анами размер полный круг, пешои груд пиштото, пештон чӣ хел ҳай ин пешаш, пушташам анамихе круг рафтаги, духтаро, модди нав яъне. Бо мана айн намудомоҳай пешаш манжетагинаам. Инҳо сахт дарози дароз не, духтаро, сахт калон не, худашам барашам васеи васеъ не, духтаро, скромныйтар. Расцветкаша нигоҳ кунед, як парашана михе морак вайшай нигинашай. Калонишам сахти калони калони хел посадкадор нест, скромныйтар пафтаги худашаю хел слишком калон не. Мана 40, яъне аввалои нишон додагим 50-60 буд, ин бараш 40 будааст, яъне дарозиш 40 будааст. Нигиниша нигоҳ кунед, ҷилош чӣ хушрӯ, радуга беҳад хушрӯ, духтаро, бовар кунед, аҷоибот хушрӯ сатроға якдигариш. Чанд есун ман ҳамин сатрои поида истода будам, мепурсам стар ҳамон пешҳое ки ман аллакай фурӯхтагӣ, ҳамон чизҳое нишон медиҳад, мепартод. Бо пурсам, бо ҳамон пешина, яъне моддаҳое мепартод. Ман фақат мегуфтам, ки аллакай меҳои фурӯхтагӣ ман ба нав нав бошад, новинка бошад, ки клиентҳои ман новинка бояд доштааст, новинка. Анамин партофт, ки бовар кунед, чӣ хел гирифтам худам, сразу партофт, гир, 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 ки уже тамом мешавад, барои ки инҳои бисёр духтагӣ не. Бовар кунед, чунон гирифтам ки ҳамин сатроя, барои ки сатри хушрӯ, чизи хушрӯ ҳама вақт хушрӯ. Расцветкаша нигоҳ кунед, 10 намуд, 11 намуд расцветкаша, камаш 10-12 намуд расцветка ҳа, яъне ҳар як сатре монда, духтаро. Мана размераш, мана размери пешаш, ҳамин боди грудь ба меомда, сахт дароз не. Анамин расцветкое ки рӯи экранам бинед, наличии ҳаст, духтаро. Барои ҳамин ман якум шуда шумо ба ҳамин сатрҳое гирифтам, ки клиентҳои ман любители анамин сатрако гуфта. Бо на ҳамин сатро муҳай, инам бо нигинаш сахт бисёр не, дурият дурият чи нозукак. Размераш калон, духтаро, размери калон калон. Расцветкош ба аҳамият, ҳашт намуд, 10 намуд ба фикрам расцветкаша. Нигинаш сипсиё, яъне нигинаш сипсиё. Хай, нигинош ба аҳамияти гуфтагӣ ва яъне рости гап, нигиношро нагуфтам, нигинош ба аҳамияти сафед дорушамай, сиёҳ дорушамай ё не сипсиё шамай. Нигинош ба аҳамият дода пурсид, хай бо нафаҳмидагитона. Видеое фақат ки то охира нигоҳ кунед, аввал пурра то охира нигоҳ кунед, саросема нашавед. Выбор бисёр, духтаро, яъне сатрако бисёр. Хушрӯ то охира видео кунед. Ҳозир ҳамин гапа мегӯям, сразу духтаро менависанд, ки пурсим, сразу адо шуд мегӯед гуфта. Не, выбор бисёр, духтаро, бисёр гирифтаги ин саф мерасад ҳаммотон ба иншоаллоҳ. Выбора хушрӯ кира аҳамият диду, баъд харидорӣ кунед, духтаро. Инҳо калон, мана пушташ пиштотона мегирад, дарози хушрӯ. Аввал аҳамият дода то охири видеоя маъқул кара, сони скриншот кара партофта нависед, духтаро. Агар, духтаро, се кас, чор кас заказ карда бошедон, илтимос, духтаро, якта номер буройтон. Румолои калони хушрӯ, духтаро, кнопка қити шапочка 700 рубли, калон калониҳо, анча калон хоҳед, ту кнопкаша пушти гарданатон ба мезанед. Дарозиша нигоҳ кунед, чӣ дароз. Инҳо майдача не, инҳо майдакашам буд, ман ина 500, 550 рубли ба фурӯхтагимам ҳай. Ин некиз дарози хушрӯ, китфатон, пешотону пол намегирад, духтаро. Ана ин чор намудаш, духтаро, шапкача дорад, кнопка, дарози хушрӯ, материалаш лапша, дароз дарози калони хушрӯ. Дарозиши бинед чӣ қадр дароз ба ҳузур инҳо. Хай, калониш беҳамто, бовар кунед, калон калон, бе ягон дуделагӣ намехарид. Ана инаш бошад, духтаро, таги қуртуқаш духтагӣ тайёр, манжет дор, бе шапкача. Анамин сохти, анами аввалаю таги қуртуқаша духтагӣ, манжеташа бе шапкача, духтаро. Чор намуд дига мана расцветка, ҳашт намуд расцветкаша, яъне чор намудаш кнопка, чор намудаш бе кнопка, духтаро. Аҳамият дид, баъд харидорӣ кунед. Мана пуштошам гардонда ман нишон дозиям, ки чӣ хел намуду сохту духташ. Калони ози пушташа нигоҳ кунед, аҳамият дид, чӣ хел калон. Хай ку инҳо ба дараҷаш калон, духтаро. Инҳо худаш видео бам шумо аллакай дисед, ки дарозиш чӣ қадр брезони дарози хушро. Пушташа бинед чӣ хел калон. Анамин сохту намуду духташ, духтаро. Ин яъне бе кнопкаша бинед, тарзи ваяш чӣ хел пешош манжеташ мегирад. Мана бо калсо доромуҳай, калсош дорои хушрӯҳомуҳай, расцветкош ба аҳамият дид. Хулас, духтаро, духтарое ки масалан ду, се, чор кас шуда занг ва яъне бор заказ мекунтон, Илтимос, а якта номер буройтон, а якта номер буройтон, барое ки смси телефони ман бисёр шавад. Баъзеашон менависанд, ано вай номер шумо ба заказ кардан ку, ин цвета монда, иниша гирид, иниша монда, иниша гирид. Накунед, духтаро, илтимос, духтарои азиз, барое ки манам чихе гӯям, бисёри олуш мешавад, перепутать мекунам мумкин цветотона. Барои ҳамин якта, се кас, чор кас бошна, маслиҳат кунитон, а якта нумур манба буройтон, якта заказ кунтон, якта адрес ба яктатон партойтон, яктатон оплатить кунтону яктатон получать кара борои тақсим кунтон. Биенитон цветоя, аҳамиятитон, баъд харидорӣ кунтон, духтаро. А чандта нумур набуройтон. Расцветкошо дидид, моделакҳои бенед, анамхе пешаш хоҳед брошкаша мегирид, хоҳед брошкаша мекунед. Ҳамин сохту намуда поинтар брошкаша кунед, пешаш бо кушоди калон мешавад. Ин баъд боло караги поинтар ки лаби вай бикунед, бо пешои гурудатон, пешотон ба камтар кушода мешавад, духтаро. Барои ҳамин, духтаро, илтимос, ами якта номер ки буроид, заказ кунед, яктатон заказа қабул кунтон. Вақте ки масалан чор кас, панҷ кас шудитону заказа роя кунам, дигатон нанависед, апа, бор кай мебиёд, чизеам биёд. Шумо якум бор нависед, ман намедонам ки шумо кӣ, ман гаранг мешам. Барои ҳамин яктатон заказ кунтон, яктатон получать кунтону якта, яъне номер ки гав занитон, духтаро. Бо ана ин калсодорои калон калони хушрӯ, ҳеҷ ҷошанда нигинаш не, фақат болои саршанда кругленький. Расцветкошо нигоҳ кунед. Хоҳед, брошкаша мекунед, хоҳед, снимать кара пушти гардантонба мебандед. 12 намуд ба фикрам расцветкашай. Аҳамияти расцветкош ба пушташа нигоҳ кунед. Калон калониш ба дараҷаш, духтаро, бе ягон вопрос, калониш калон. 12 намуд мана расцветкаш будааст. Нигинош Сваровски, хушрӯ, мустаҳкам, духташ ба дараҷаш, материалаш беҳамто, бовар кунед, мулоим, хушрӯ. Хай, хулас, нархаш ба ҷавобгӯ. Нигоҳ кунед, аҳамиятид расцветкаҳоба скриншот кунед, отметка монед, номерои ватсаби ман ба равон кунед. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шавад тариқи Почти Россия, духтаро. А 10 штук боло доставка бепул, чор, панҷ, ҳашт то нӯҳтая доставка платный, яъне 1 кило бор 450 рубл. Размерша бинед, калониша чӣ қадар дарози хушрӯ. Ина бо пеши ва камтар поинтар брошкаша кунед, полный пештона маҳкам мекунад. Шарфакҳои беҳтарини таги манаш духтаги, яъне таги қуртқаш духтаги. Панҷ намуд расцветка: нигинаш сиёҳ, нигинаш зард, нигинаш радуга ҳай, се хел сиёҳ монда нигинаша. Мана таги қуртқаш духтаги, сартонба мепошед. Бараша нигоҳ кунед, чӣ хел ман бараша нишон медиҳам шумо ба. Бараша нигоҳ кунед, анамин бараш дароз то поёна, гирдаш круглый. Ҳамха мегирид, гирди сартонба тоб мухӯронед. Нигинаш ҳози зард, нигинаш сипсиё, нигинаш радуга, хел ранга ба рангашам ҳай, духтаро. Инҷа ба видео ба накриям, лекин баъди видео карам бинам, ҳама цветашам ҳай. Материалаш хебе, духтаро, 900 рубли, качество беҳтарин, ба дараҷаш, духтаро. Панҷ намуд ми расцветкаша. Духтаро, ки шарф баста наметавонам, мугоед, шарфбандакҳои тайёр барои шумо, духтаро. Мана тарзи поштанашина нигоҳ кунед. Инаш ёнашанда бегулаш, лекин ман шумо видео кардем, ҳамаш нигин дорам, хел тайёр, хебе. Хе мепошиду, мана болои сартон тоб мехӯронед, тамом. Аз сартон барам хе чӣ хел мебандед, гашта аз сартон хе мекашид, ягон ҷо ба намиғеҷад, намиҷумад, духтаро. Инаш бошад бе ягон чиз, фақат анамихе гулашай, гулдасташай, гулдасти хушрӯ. Расцветкашо нигоҳ кунед, 900 рубли, духтаро. Расцветкаҳо ба дараҷаш, хушрӯ, материал хушрӯ, чиста пахти, аз сартон намеғалтидагӣ, об шуд, Сваровски камниёшам намеғалтад, духтаро. Расцветка ки рӯи экранам бинед, наличии ҳаст, яъне барои фурӯш ҳаст, духтаро. Ҷилош беҳтарин ҷило досос. Нигоҳ кунед, худаш камера чӣ хушрӯ, гули мана зинда, яъне гулдастӣ тайёрак. Барои масалан келиндоям, барои занакҳои калонам фарқаш не. Самое главное, удобно, самое главное, шушта шутум пошид, самое главное, аз сартон намеғалтад. Мана таги манаш духтаги тайёрак, ҳамту сартон меанзид. Нигоҳ кунед, ҳеҷ чиш несту, якта поини баршанда анми гулдасташай, ту боли сартон тоб мухӯронед, як китфатон ба гулдаста мебиёд, духтаро. 10 намуд расцветкаш будааст, духтаро. Сафед, сиё, серый. Анами расцветкаҳои хулас рӯи экрананги наличии ҳаст, духтаро. Инаш бо аҷоибот цвети розовый чи бенурак, инаш фисташковый. Бо ҳамин розовый чиба бо ҳамин нигинаш аҷоибот хушрӯ омдагӣ. 10 намуд, яъне хулас расцветкаш аст. Выбор кунед, скриншот кунед, партед. Мана таги манаш духтагӣ. Материал хебе. Гули садбаргӣ дароз, дарозиш хушрӯ, бемалол, духтаро. Бовар кунед, ҳамин видеои шавқ ки видео гитам, барои ки сатро хушрӯ буд, ҳам хушрӯ фаҳмо видео кардам, ки барои шумо фаҳмо шавад. Мана нигоҳ кунед, ина шумо меболи калатон бигиред, ка ду қаватакара пошид, гулаш як партом хушрӯ биёд. Мана дарозиш, яъне дарунаш, яъне духтагиш, мана дарозиш, духтаро, гулаш, яъне ром, яъне шарфакҳои бе ягон чиз, ҳеҷ чиш нест. Яъне яктарафи барашба поёнакашба ин якҳисоби ҳамаи поини поёнашба кашка навистагӣ, духтаро. Хебе чиста, хебе пахтагиниҳо ҳеҷ ҷошанда ҳеҷ не, ҳам ту бандидгари нигинашам маълумам намешавад, як тарафи ваянда маълум намешавад. Барои рулонча худи нигини бисёру, лекин як паракашанба кашка навистагӣ, тамом, духтаро. Одна тони бе ҳеҷ расцветкаи ки рӯи экранам бинед, наличии ҳаст. Анамиҳо барои фурӯш ҳаст. Мана намихел ягон ҷошанда ягон чизаш нест аст. Анами поёну ки ваяшба шарфа камтар ваёмдагӣ, китфиши бинед, хо нигинчомдагӣ, тамом. Хай ки ина ман постоянно мефурӯшам, медонед шумо. Ҳама вақт монанда ин барои наличие не ҳаст. Расцветкаи ки омдагӣ ман видео кардам, живой видео, анамон яъне барои фурӯш ҳаст, духтаро. Инҳо обычный шарф таги манаш духтагӣ не, ҳеҷ не, ҳам ту шарфи кушоди калон, анами кушод. Ана нигиниши бинед, анами як параки гирдаки ами секунҷашба кашка омдагӣ, духтаро. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шаҳр. Анамин сӯзанакҳои таги ва занакомоям ҳай, духтаро. Бо шарфҳои Дубай 1300 рублаҳо мо, духтаро, сафедаш тамом шуд. Дига светош ҳаст, ба фикрамо бисёр неха, якта дута ҳай накин. Духтарои гирифтагӣ, омду поштагиҳо, хай рӯзои нағз бипошид, беҳад зебидагӣ буд, беҳад хушрӯ, духтаро. Пеши одам гирифтан 5та 6та, пеши одам гирифтан 8та 10та. Пеши одам гирифтан ҳамин худ сари тоқа худашон буд 4та 5та гирифтагиҳошон намай. Барои ки сатра пошта гаштагиҳо мефаҳмад ин чиз чӣ хел чиз. Тӯи марракабам, кӯчапошибам, ҳама тарафа ин 4 фасл ба ҳузур мепошид ина. Ба ҳузур сатра худаш видео маълум ки чӣ хел сатр, чӣ хел сохту намуд, чӣ хел ҳамаш Дубай, духтаро. Производство Дубай, качество супер качество. Ахе чизоям бовар кунед, редки редки вомхӯрам. Мананда ҳама вақт хай барои фурӯшу, лекин як гулои необычный ки мешавад, ки як бор получан мекунем, дуюм бор ҳамон чиз нест, духтаро. Як бор получан мекунед, як бор худаш мегӯяд, ку як бор чизи нағз ба вомхӯред, дуюм бор ҳамон чизе ёфта наметавонед. Лично ман худам ҳамин. Як бор бори нағз гирам, дуюм бор ҳамон чиза ковам, ростӣ намеёвам, духтаро. Барои ҳамин имрӯза видео сатрако ҳамааш ба дараҷаш гирифтагиҳо, бовар кунед, мебурам, барои ки сатраҳои хушрӯ хушрӯ качестви нағз. Ада штук доставки мо бепул аз шаҳри Новосибирск отправка мекунем ба тамоми шаҳри Россия. Одамое ки дар шаҳри Новосибирск аед, метавонед омада пеш дида пошта харидорӣ кунед. Хилокский 3B, яъне Хилокский 3B эндамо. Бо ана хел сеткаҳо омдагӣ, духтаро. Такаш, яъне подхиҷабник, пешаш муҳр дора. Хоҳед муҳракша снимать кунем, бартед, хоҳед муҳраким бошед. 1200 рубл комплект, яъне агар худаша гирид сетка 800 рубл, подхиҷабникаш 400 рубли, духтаро. Ҳамхел сеткачаҳо ҳаст барои фурӯш, духтаро. Доставки мо аз шаҳри Новосибирск равон кунем мешавад. Одаме ки дар шаҳри Новосибирск аед, метавонед омада пеш пошта дида харидорӣ кунед. Расцветкаҳо бисёр, на танҳо мо сатр мефурӯшем, аллакай ҳама медонад. Либос, либосҳо, двойкаҳо, тройкаҳо, зимний вариант, румолои калон, чоркунҷа, майдачаҳои барои рӯи хонапошӣ, тамоми намуд ай. Марҳамат кунед, яъне биёед. Анамин намуду сохту духташ, яъне духтаро, сеткачаҳо, ҳамаш Сваровски камниҳо. Худаш маълум. Ин яъне вкуси худатон тагаш подхиджабникаш чи хелаша выбор кунед, ҳамон цвет ба монда метем. Яъне ана оранжевый бихоҳед, сафед гӯед, сафед, молочный гӯед, молочный. Анамин подхиджабнико кадом меша, таги ҳамон сеткатон ба выбор кунед, мешад. Яъне таги ҳамон сеточка ба кадом намудашо хоҳед, гирифта метавонед. На танҳо имина ҳамон боли ҳамон бупошондагиу кадомишо хоҳед гар, яъне ман подхиджабникши равон мекунам. Анамин сеткачо нарядный, яъне подхиджабник, ин пуштаги капля вай меха намуду сохту духташ. Анам ин буд имрӯзаи видеои мо, духтаро. Аҳмин видео шумо ба кадом чӣ маъқул шуд, скриншот кунед, партоед, отправка мекунем ба тамоми шаҳри Россия, духтаро. Инҷа ба ҳаст подхиджабнико, духтаро, подхиджабнико. Хай, камтар саросема будам, видеокро партофтам, ки чтобы таги шаб, яъне сатракотома дар кор бошад. Подхиджабникои пешаш прямо иксак мебастагиҳо, духтаро, кадомиш маъқул бошад, скриншоткро партоед, таги яъне сатракотома лозим бошад, ман по цвети ҳамон ёфта метиҳам. Мебастагиҳо, пушташ завязкаҳо, сафед, сиёҳ, коричневиҳо ҳаст. Ман ёфта, яъне ҳамроҳи баатон, яъне усел мекунам сатракотомана. Сӯзанако ҳаст, духтаро, муҳракдорако, хе ғафсакоко ҳай, духтаро, 300 рубли. Тамоми намудаш яъне ҳаст, ёфта метавонед. Зимисткачаҳо, чанд намуд шапкачо, духтаро. Мана шапкачои завязка, яъне мебастагиҳо, духтаро, сафедашай, сиёҳшай, коричневишай, серишай, молочнишай, духтаро. Хай, хулас, ҳаст шапкачаҳоям, духтаро, гипсо ҳай, сиёҳ, сафед. Анам ин буд имрӯзаи видеои мо. Боқӣ саломат бошед то видеоҳои оянда.